дасти кам ду сокини ноҳияи рӯшони вилояти мухтори кӯҳистони бадахшон ки хешовандонашон дар робита ба ҳодисаи моҳи майи соли 2022у маҳкум ба зиндон шуданд ба пойгоҳи хабарии бомдод хабар доданд ки дар мавриди раҳоии наздиконашон аз мақомот ваъдаи нав гирифтанд ба онҳо ваъда доданд ки даҳо маъбуси бадахшониро дар идди наврӯз از مابس ها سر می دهند یکی از مصوبتان بامداد گفت در حقیقت پیش از سال 2024 بیش از چل نفر رو روی خط کرده بودند که در بین آنها پسر من هم بود اون وقت گفته بودند که تا سال نو جواب می دهیم ما خیلی امیدوار شده بودیم ولی اون وقت این کار به کدام سبب عملی نشد حالا وعده دادند که در نوروز حتما جواب می دهیم همصوبت دویم ما که برادر زاده اش در, در معبس بوده است گفت اجیا نشونید است که گویا маъмурияти маъбас бо онҳо дар бораи ба зудӣ озод шуданашон суҳбат карданд ва насиҳят карданд ки дигар ба зидди давлат ягон гап назананд ва дар ягон эътироз иштирок накунанд дар арафаи соли нав додоҷон атовуллоев журналист ва сиёсатмадори мухолифи тоҷики муқими шаҳри берлин дар бораи аз зиндонҳои хуҷанд ва душанбе озод шудани беш аз панҷоҳ маъбуси зодаи вилояти мухтори кӯҳистони бадахшон хабар дод ва сипас дар саҳифааш дар фейсбук рӯйхати челуду сокинони ноҳияи рӯшонро нашр кард ва гуфт ки ин рӯйхати ҳанӯз но тамоми бадахшониҳоест ки аз зиндон озод шуданд баъдан маълум шуд ки ин танҳо рӯйхати рӯшониҳоест ки барои озод кардан аз маъбасҳо омода карданд аммо дар ниҳоят озодии онҳо ва дигар маҳбусони бадахшонӣ ба далелҳои номаълуме амалӣ нашуд ва ба ақиб андохта шуд дар рӯйхате нашр шуда номаҳои лидерҳои ғайрирасмии рушон аз ҷумла генерал холбаш холбашев ҳамсари собиқи ӯ улфатхони мамашоева дида намешуд мақомоти тоҷикистон то ҳол сарусадоҳо дар бораи омодагӣ ба раҳоии даҳо маҳбуси бадахшониро ягон шарҳ надоданд аммо бархе манобе мегӯянд ба эҳтимоли ғолиб қарори озод кардани ин маҳбусон дар натиҷаи фишори ҷомеаи байналмилалӣ ва музокирот шояд муомилаҳои байни мақомоти тоҷикистон ва сохторҳои шозода карим оғохони чорум پیشوای مذهب اسماعیلی های ساکنان بدخشان صورت گرفته باشد